дар роҳи Душанбе Хуҷанд як оила зери тарма монданд. имрӯз 22 январ дар километри 67 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд чанок тарма фаромада як мошини сабукрави Мерседес зери тарма мондааст. Дар ин бора намояндагии ширкати Айрес ба расонаҳо хабар доданд. Ронандагони дигари мошинҳои дар ин роҳ ҳаракаткунанда дарҳол ба ёрӣ шитофтанд. баъдан кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ низ ба имдод расида аз мошини ба фалокат дучор шуда 4 нафарро берун бароварданд. бинобар гуфтаҳои шоҳидон, мусофирони дар мошин буда аҳли як оила буда, кӯдаки хурдсол низ доштанд. ин зану шавҳар бо 3 фарзандашон ба фалокат дучор гаштанд ки хурдтарини онҳо 10 моҳа будааст. субҳи имрӯз дар роҳи Душанбе Хуҷанд якбора 4 тарма фаромада ки баландии яке аз ин тармаҳо 4 метр буда ва дарозияшон 10 метр мебошад. айни замон кормандони ширкати Айрес ба тоза кардани роҳ ва таъмини бехатарии мусофирон низ машғуланд. ҳарчанд роҳ кушода бошад ҳам, бо дар назардошти вазъи номусоидии ҳаво бидуни зарурат ба роҳҳои кӯҳӣ ба сафар баромадан маслиҳат дода намешавад.